ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Хона ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 13 феврал соли 2025 навор кардам баҳри шумо. бовар кунед, имрӯз навор мо ним соат зиёд мешава, яъне хонаҳо аз душанбе ҳастанд, бисёртар аз ҳар нуқтаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бардорам. ҳамин касе ки дар ҳамин канал нав омагия, ҳатман подписатсияро фаромӯш намекунед шервинар. барои реклама метавонед ки муроҷиат кунед, мисли ҳамин инсонҳо рафта аз наздик дар кор шава, хона чизе боша агар навор мекунам, пешкаши бинандагон мегардонам. каналҳои хуб ҳам дорем бардор, иро фаромӯш накунед. ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, мо айни ҳол қарор дорем дар ноҳияи ҳамадонӣ. номи пешнаш ки ба номи московский мешиносен шумо бардоро, деҳаи боғ ЖБИ меган, инами ҳамон тарафа. хонамон бардоро дур нестай, хонае ки ман имрӯз пешкаш шумо мегардонам, дур нестай. инами раҳай, инами якм хонае бардоро. Якм хона 2 сотиқи замин дорад, 3 комната дорад. инами хеле мемин медроем бардоро. масъалаи мактабу масҷиду мағоза бигем, ман ҳамон тарафтай бардоро. уже қарибаям. хитон мефаҳмен, бардорои ки ҳамин московский ҳастем, медонем хитон. неҷа ЖБИ. мегзарем ба қисмати ҳавлӣ. немде хонаи бардор азиз. ҳавлиш шебен рехтага, яъне ки стяжка надора. на ин тарафта ҳамому ҳоҷатхона ҳастай. ин тарафта ҳамом ҳоҷатхонае дӯстон. 2 сотиқ замин. чор тарафаш маҳкам кардагӣ. инаи хок боша бардор азиз, барои стяжкаш тайёрай. ин хок барои стяжка тайёрай. мози насиб боша қисмати даруни хона шумо ишон метам. бардор касе ки ҳамин каналда мақсад нав омагӣ ҳастен, якдонаи лайки бесима мезанем, дар канал ҳатман подписатсия мекунед дӯстон. қисмати даруни хона ман насиб боша шумо дар ишон метам бардор азиз. ина мехел хона да медроем. наи хона якам. кондитсионер десем бардоро, кондитсионер места, яъне кондитсионер места. наи хонаи дигар, наи меҳмонхона. иҷа меҳмонхона дӯстон. инами хел ҳолат хона намқасаст, яъне анаҷаш боша хонаи мештанӣ. хонаи мештанӣ бардоро. ина анами хонаи мештанӣ. касе ки аз ноҳияи ҳамадонӣ, яъне ки аз московский хонахар ҳастем бардоро, ҳатман номерои якамона дар ҳамин навор мемонам, уже ина дисте мондагим. зангшон бизанен, бо насиб боша шумода арзон мекунам мета. 240,000 сомон нархи хонаро гуфтесан, бо арзон мешава, яъне занг занен ҳатман аз номи канали Авто ТВ. аз номи канали Авто ТВ занг занен, насиб боша шумода арзон мекунам мета. ин тарафа хай газхонаву ҳамин чизи чоратоно мемонем бардоро. газхона. хулоси гап ҳамин. 2 сотиқ замин дорад. гуфтамонтон 2 сотиқ замин аст. 3 дархона. ҳамон ҳоҷатхонам ҳаст. лави раҳ дай бардоро. ман фикр мекунам ки ҳамин хона дар нархи худаш, ҳолати худаш, яъне ки состоянии худаш арзанда. нашоти ҳамин хона бардор бетараф набоша, яъне конкретни харидор боша, агар занг бизана, бо ҳатман насиб боша аз номи канали мо арзон мекунад шумода. расидем ба анҷоми барномамон. якдона лайкча бесима фаромӯш намекунем, ҳатман подписатсия мекунем дар канал. то наворҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон. ба эълони якуми имрӯзамон мегзарем. эълони якумони якта мерседес ки ман ини ҳол пешкаш шумо гардонистам бардоро. ин мерседесмон дар шаҳри душанбе қарор дорад. аниқтараш тарафи гипразем, дар гипразем. солаш 1994 чихел ки даруни мошина хитони дестем, ҳолати мошин бад нест. состоянияш хуб, нормальни ҳолата. газ бензин бардоро. авиамотор 1.8, 45,000 сомонӣ нархи мошина мегӯяд. мошин чӯтка, хадоиш тупча. мақсади гап алиш намешавад. холи пул дар кор аст мегӯяд. рақамо
553 33 81 30. Рақамон русиш боша +7 901 96 96 26. WhatsApp ва ҳам дастӣ расид. Марҳамат кунед дӯстон, дер намонем. Соли 1994 ҳатман акада занг бизанед, коробкаш автомат буда. Ба дим элон мегзарем дӯстони азиз. элон димон як тайгар хона дар ноҳияи Варзоб. ҷамоати Садриддин Айнӣ, деҳаи Бакавул. Бинен, детажаи хона детажа 10 сотиқ плюс ҳамаи ин боз замин дорад. Мақсад 6 дар хона бо плюс кухни ҳамомам ҳаста бардору. хонаи намихел наворош қатима ва баъд шумо пешкаш мекунам бардоро. навори зинда дар ҳамин канали ман мешавад. рақамо 30 553 345 WhatsApp дорам. дар дуюм ошёна як зали 6x3 ҳастай мега. боз ду хонаи дигаш 5x3 4x4 ҳам хеле ҳаста. яъне бардоро конкретни харидор марҳамат мега биёй аз наздик бибина. мақсад харидори конкретни бошад, ҳатман аз номи канали Хона ТВ занг бизанен. бо насиб боша шумода арзон мекунам. 2 километр дуртар, мақсад аптека, магазин, бозор ҳамия хадоре нестай. фақат харидори конкретни биён мега аз наздик насиб бошад муомила кунан. ҳамин рақамои 345 охираш WhatsApp занг бизанен, арзон мекунам буд. сеюм элон мегзарем дӯстон. элони сеюмон як тайга аппарат, як аппарат дигар, аппарати пахтазанак дӯстон. ба свет кор мекунад, яъне дар ноҳияи Фархор айни ҳол қарор дорад. ҳолати беҳтарин, ҳамаш комплект. 140 000 сомонӣ нархи ҳами аппарати пахтазанак. марҳамат фермеро, агар яки рафт омад шумода ҳамин чиз дар кор бошад, 140 000 нархша мега аппарата. хулас вазмина, яъне рақамо 87 34 91 91 телефони дастӣ метавонед када занг бизанед. WhatsApp-аш охираш 31 82 WhatsApp дорад. занг бизанед шербачаҳо, дер намонед. мақсади гапам 4 миллион мегзарем. инак дӯстон, хона дар Душанбе, як дигар хона дар шаҳри Душанбе. айни ҳол мо қарор дорем дар бозори Меҳргон чихеки десембардоро. и тарафа ҳам ман медонам. хуласи гап дар бозори Меҳргон, шаҳри Душанбе, дар пеш бозори Меҳргон, кӯчаи Суҳроб, дар масҷиди Ванҷиҳо 18 сотиқ замин дорад. 18 сотиқ замин дорад. 6 дар хона дорад плюс и ҳозинашси боша. хонаша мебинед хитон ба чашми сар. дӯстони азиз, инаи кӯчаи анами хонаи бардоро. нархи тоҷикиша бигирем агар 1 миллион 200 000 сомонӣ, а нархи долларӣ бигирем агар бардоро 120 000 доллар нархи хонара мега. бо арзон карда мешавад. содиқиш калон аёхи бардоро 6 хона гай плюс и бинен хонара. рақамо 002 206 649 WhatsApp дорам, метавонед када занг бизанед. рақамо 909 ба плюс 990 сароша 22 33 90 анаидам WhatsApp дорад. мактаб, садиқ, балниса, бозорча, бозори Меҳргон, яъне аптека, ҳамаш наздикай. оби свет доимӣ, яъне ки намемра, камбудӣ надора. яъне харидори конкретни мега биёй аз наздик бибина. ниёкини ремонти хонара бардоро хатон баҳо битен. 6 дар хонае плюс и 18 сотиқ замин, 120 000 доллар нархи хона. бо нархи тоҷикиш бигирем 1 миллион 200 000 сомонӣ. харидори конкретни марҳамат. касе ки мақсад зуруш мераса, акада ҳатман занг бизана. шумо ҳам дошта бошед хона, мошин, замин, чизе ки ҳаст, рақамо дар аввали навор гузоштагиам бардоро метавонед ки занг бизанед. каналҳои хуб ҳам дорем, яъне дар дигар каналҳо хона, мошин, замин шуморо ҳам пешкаш мекунам. баҳри бинандагон чӣ хел ки ҳамеро пешкаш кардам бардоро. бетараф набошед, барои реклама метавонед ки ҳатман муроҷиат кунед.
با الونی پنجم میگذاریم دوستان عزیز. الونی پنجمون یک تایه خونه در نایه واسه یم در جماعتی توگراکای خونه چخه که این اول دیدستین همه طرفش یعنی که چهار طرف محکم کردگه، چهار طرف محکم دوستان. خونه کارابکای، خونه این اول کارابکا 4 سوتیقای 3 در خونه کارابکایی دارد. رقمو با پیلوزون 190 3 تا 70 56 21. تلفنی دستیش 904 86 0400. انایدم تلفنی دستی پریمای زنگ بزنید 919 62 36 20. انایدا واتساپ استای 4 سوتیق زمین دارد، 3 در خانه دارد. کنکرین خریدار مرحمت کنند. Магазин 22 ба 11, подвалам 22 ба 11, як машина, две машина. Ина нигашк. Ин магазин пешина буира фурухт $60,000. Ин подвал надора, бади тиор нест ухам чорния. И полный тиора медри сар мекунад. бардору хай магазини 22 ба 11 рахтон диден. не тарафшта майдатарша мақсад акаму худаш савдо кардааст. 1,950,000 сомонӣ. хулас магазин тайёр аёхӣ. магазин тапа тайёр. Ине ядар. Ине байнда дар, бубна лавшта бубна дар. Ине ҷо подвал медрой. Неҷа ҷура лестницаи подвал медрой не ядараш. Ине короче ине дари диюм барои подвал дуромадан. Ине ҷои замини ами бари болои магазина ин контейнери времени ҷера мегири ҷа мемонӣ. Ине бо дар дора подвалай бари боло. Ине дар мо отдельный комната метавонӣ ки дукони гӯштиш кунӣ. Шам седар чорай. Халоса ине ҷа лестница дорем тамехам бина. Контейнер мегири. Ине институт ақабой. Ине ҷа дар дора, уҷа дар дора, уҷа бо дар дора. бародаро дар ин ноҳияи нуробод мақсад боз як тайгар донишгоҳи калон, донишгоҳи будабдаба яъне сохта мешавад ки аллакай сохтаям ба қарибӣ мақсад ҳуш мекунанд. ҷош ҷои хубае. касе ки магазини хуб кунам бага агар ина марҳамат акада занг бизанед. инами донишгоҳ ҳамия бародаро институт инаи пуштчай ай чор тарафаш хулас баромадгоҳ дорад. баромадгоҳ даромадгоҳ ай чор тарафаш ҳастай. бинен ҷош ҷои хуб ноҳияи нуробод маркази савдо. инаира хай фурӯхта акамон $60,000 дар фурӯхташ. ин мақсад тайёр набуд. анаишдаги тайёрай медори фақат бизнес пеш мебарӣ. ҳафта миллион мегзарем дӯстон. ин хонаи мо фурӯшия дар ноҳияи ҳамадонӣ московский пешина номиш московский. он ав тараф сини магазини бистина, он ай тараф сини гастроном, чорраҳаи гастроном. одамое ки московский бошанд медонанд. ина мақсад ина мирада, ина чорра намера. он хонаи ростакяка. он дарвозаи савз. Савзаи ай ду сия метова. ана мехона. хона обши 3.5 сотиқ замин. инаи пешаш мақсад то ҳами сеткора хона ҳами участка дохил мешавад то сеткора. инаи дари главни. инаи дарда медроем. ина як хонаш. инаҷа як хона. ба тамоми 44 фурӯхта мешавад. инаиш дуюм хона.
та телевизор, кондиционер, шифонер. Ҳамаи дохила медароя. Инҷаш кухни. Ина холодильник, мақсад духовка. Хабоб наиснани авли ина. Сиш авли. Наисиш авли. Инҷа хуна шаш басе миёя. Иҷа чор басе. О анайнан чор басе миёя. Инаи роста да проект омадагиай бан кухни миёя. Инаи роста баня миёя. Намхе калидори дароз мешава. Тара дорам. Я ярам айсини сент меброя, оди нишон додам ба видео якам. Инаи ра сини куча меброя. Ина дома мефурем сини куча меброя наира. Наира сини куча меброя. Наядани наҷуда подвал дорем. Ина подвал. Подвал мумкин 3 ба 2 бошад, конкретша намедонам. Стиляш кадаги ҳамаш тайёр. Ҳай, ина иҷа овани дорем ина. Ов, акаб намедонам оместай, не оместай. Ина ов аст. Худоро шукр, ов аст. Ина иҷа баня. Ина специални машина неаст. Бучкаи 100 литра, хеле тен задагӣ, оби гарм. Ина иси миёем. Ина иси туалет мешава. Хакишаш ишона метема. Ина иҷаш эзмхона. 1 сола эзм ҳаст. 1 сола эзм. Ина бо як бойга хонара айдур нишон метам. Мақсад битонош 1 метр рехтаги дирнишон пури сан кадаги. Мақсади гап ки инаи девол, инами деволи хидмай. Ай амсоя нест. И девола хидм кадаги метоне ки на як тарафи деволиш кадаги ай хонара. Ина метоне ки инам хели девол брезин тамом барои хонаҳо. Ина як чой барои чорнавой аста ина. Чӯ барои чорнавой. Ҳама ями чӯ, ҳама навай. Аки хеле бигем нави наонестана, мақсади гап ки барои чорнавой миёя, кор мия. Ина хона. Нархша 300 000 ҷои сум гириш. Дигар не баланд мешава, не пас. Қади 44 фурӯхта мешава хона. Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, айни ҳол мо қарор дорем дар шаҳри Кӯлоб. Ана бардоро ҷои аниқи мо мақсад тангинои дида мешнемием. Ана исе раҳи Шуробод мешава бардоро, сини Помир, ай тахтабаз болотар. Анае бошад заправкаи акаи Маҳмад Сидиқ. Рӯпарои заправкаи Ҳамдаим. Бардоро хонае ки ман имрӯз пешкашмо мегардонам данаи тарафай. Бардоро чӣ хел ки диден, унамо лави раҳ ҳастая, инаи хонаи акамон насиб боша. Бардоро мо ворид мешин дар ини хона. Дӯстон, ҳами ҳавлияй мақсад 4 сотиқи замин дорад. Иҷода акамон худаш дав дуртара кор мекунад, яъне ана иҷа боша бардоро мақсад мешава метавонед ки иҷара анҷемхонаам бошада. Анҷемхонаам карда мешава иҷода. ҳоли хонааш хубай бардоро тамошо кунед. Мақсад ами каналда касе ки на омаге ҳатман обуна шем бардоро. Иҷода метавонед ки ҳаммом кунед бардоро. Мешава ки душавой. Иҷа хай ҳоҷатхонаи бардоро. Иҷа ҳоҷатхона. ҳавли шахтон чӣ хел ки дидесен 4 тарафш маҳкам кардагӣ, хонаи хуб. Хона яъне ки замонавӣ. Анаи бучка бардоро ай худаш неста, яъне ки и бучкара мегира акамон. ҳавли намихел якта дарахтаи дамобайн. Бардорои азиз, ана иҷа газхонае насиб боша. Иҷа газхона. Намихел мо ҳозир вориди хона мешем.
дӯстон мо вориди хона мешавем, насиб боша. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ана дар ростаки бардоро меҳмонхонае. Ана иҷа боша хонаи мештани яне. Иҷа хонаи кӯдакое. Дута кат дора бардоро, и болода ҳамомай. Замистоне яне ки қуллаи ахтон мефаҳмеира. И тарафтам кат аста бардоро. Хонаи хуб. Ман фикр мекунам ки ҳолати худашта сасянхашта арзандае хона 100%. Ана инави лиюстирошай. Ина бинен. Сараввал мо ворид мешавем дарни хона. Дарни хона. Анаи хонаи мештани. Чӣ хеле ки хитон дидесем бардоро. Инами хонаи мештани. Кондисионер дора. Акамон диван шахай намегира. Ами қулнома мегирам мегане ки қулнои ки мешинем мегирам мега барои. Дӯстон чӣ хеле ки дами хона дидесен парда ҳаст. Диван, кондисионер ё места. Фақат ки ами қулнома мегирам мега акамон. Аки насиб боша хонаи дигар мерем. Мегзарем ба хонаи меҳмонхона. И хона 6 ба 3. Анаи хона боша хонаи меҳмонхона 7 ба 3 бардоро. Ина мехел. ҳолати хонара бинай хитон састаянша фақат баҳо битен дӯстон. Ина. Аки насиб боша вориди хонаи кӯдакон. Кӯдакои майда иҷада бозӣ мекунанд. И хона 4 ба 3.5. Ина. Хона 4 ба 3.5. И ҷевонам места мегира. Мақсад намегирамаш. Марҳамат, касе ки маъқул боша, шаҳри Кӯлоб каси омаданияй. Ака нархи хонара чанд мегӯхадад ака бадани худат? 450 қабул мешавад, то 420 таван. Тамом. Нархи хонара акамон 450,000 сомонӣ. Агар конкретни харидор боша, яъне ки аз номи канали мо омада хонара бибина, агар бо насиб боша шумода арзон мекунам мета. Ин ҳами хел ҳолат, ҳами хел састаяни хона. Бардоро дар охир насиб боша шумода ишон метам. Иҷа ҳамомай. Набине? Ҳамома мехел. Иш термексай. Ови гарм, ови хунак. Мақсад дар замистон азоб намекаше насиб боша. Кафелчиндагии ҳамом намхел ҳолат, намхел састаяни насиб боша. چهار ساتیق زمین گفتی اکا؟ 4 ساتیق زمین. دوستان در اینجا باز یک تایگه خونه‌چه هسته برای زمستان. خونه مایدک. کانالیزاسیا داره خای. کانالیزاسیا بیرون. این خونه‌چه خردکه. در زمستان مدروی گرم که بردارو. این هم خیلی پیچکم زایگه. مدروی فقط زندگی میکنی. دوستان رسیدیم به انجام برنامه‌مون. یعنی که کسی که همین کانال نو اومد باشه مهمون باشه اگر حتما подписаться کنیم برو. یعنی که در آخر گفتنی ما چیه؟ اگر که شما هم داشته باشین خانه یا که ماشین یا که زمین چیزی که هست میتونید که با ما مراجعه کنین. مثل همین انسانا در کوشا میرم نوار میکنم خانه شما را پیشکش بینندگان میگردم. کسی کنکریت خریداره حتما اکد زنگ بزنین. نمرش میمونتون نرخ خانه را айдани ака хитон шунавиден 450,000 нархи хона боз ҳатман муомилаш аз номи канали мо. ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, дӯсторони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон мо айни ҳол қарор дорем дар ноҳияи восе. як хонара ма баҳри шумо навори зинда карда пешкаш мегардонам ки анами хонаи бардоро ноҳияи восе деҳаи правда номи пешнаш чия саднои пешнаш садлои шариф. хона 6 сотиқ масоҳат дора айни ҳол. инаҷада бо плюс як хонаи дигар фундаментш рехтагия 1 метр баландӣ дарози 6 паҳмиш боша 3 ба 30 бардор азиз. иҷада як 700 донаи дига смен блок ҳаста. мақсад ира ремонт мекунам гуфтан ки дига накарданаш. хулос 4 тараф чихе ки хонара дидесен хитон баландтар кардаги маҳкам кардаган. сараввал ма шумода нишон метам бардоро хона обши 6 сотиқ замин дорад.
бардоро иҷаш кухняй мақсад медро иҷада хироброк мепази иҷа мехел мегзарем ба дигар ҷо бардоро ана иҷаш боша амборхона иҷада метавонем ки гандам ё ки орд чизе ки ҳаста мақсад мегзарем бардоро анаи тарафш боша агар ана иҷада бардоро мақсад чакдонхона ҳастай иҷа нонои очагӣ мепазем хитон касе ки ҳунарманд аст нони очагӣ анаиш боша бардоро баня яъне ки иҷа ҳамом иҷаш ҳамомай иҷа ҳамом шарт нест ҳамаша шомтем касе ки мақсад конкретни харидор боша агар биёя худаш бо аз наздик боша мебинам хай уҷаш ҳоҷатхона мешавад дӯстон уҷаш ҳоҷатхона ҳавли намехел ҳавлия ва шумо доҳози қисмати даруни хонара насиб боша ишонтон бардоро касе ки ами каналда мақсад нав омагиай ҳатман масъалаи лайкора мебинем дар канал обуна мешавем дӯстон мисли ҳамин со агар шумо ки дошта бошед хона мошин замин чизе ки ҳаст метавонем ки рафта аз наздик хонаи шуморо навор кунем бардоро бетараф набошен касе ки аз ноҳияи восе хонахар ҳастанд комментарии маро пур кардем бардоро аз шумо миннатдор ҳастам ба қисмати даруни хона мегзарем фикр мекунем ки хона ҳолатишта сестанихашта арзанда мегзарем бисмиллаҳирроҳманирроҳим анаҷаш қисмати меҳмонхонаи дӯстони азиз иҷа меҳмонхонае ин хонамон 6 ба 3 чиқа ки дидесен хитон 6 ба 3 хонаи хоксорнаяне метавонем ки бидроен зиндаги кинем хонаи тайёране конкретни пул дар кор мега аз ҳамин сабаб фурӯхтаниям агар пул дар кор набуд намефурӯхтамшияне мехоҳи ҳолат хона ҳамин састе ҳамин гуна ҳатман фикротона бинависем бардоро дар комментария бетараф набошем нашоти хона иҷаш боша анаи тараф хонаи мешитани яне хонаи мешитани иҷада печка ҳасте хай айни ҳол свет мурдаге документои хона бардоро 100% документои хона 100% мега мақсад нашуд документо умуман дилтон дур нарава ки обманмон мекуна яне ки фребмон мекуна гуфта документои хона созай анаиш боша як хонаи дига обши 3 хона хона худтон десен ремонт дора средни состояние яне аз ноҳияи восе бардоро аз ноҳияи восе амҷа таксиёи қурбоншаҳид правда мегин назди таксиёи душанбеда ҳастай мақсад мешинем то дари хонатона миёратон дӯстон ба қисмати калидори хона мегзарем яъне калидор дарозиш 6 дарози 6 паҳмиш боша 250 ина бинен як маротиба агар ман шумо да қисмати беруни ҳавира ишо метам ина мехел ҳолатаи хона хона қарор дорад айни ҳол нархи хонаро бардоро нархи хона хайхтон диден масоатш калонтар ҳама чизи чора дора бардоро ҳамом дора ҳоҷатхона дора баня ҳамаш ҳаст яъне нархи хонаро 320 000 сомонӣ мегӯяд ҷоҷои обод ҳақ ҳамсоя ҳама гирда атрофтан зиндагӣ кардесам фикр мекунем ки дар нархи худаш ҳолати худашда арзанда ову свет ҳаста яъне хай светам бегонӣ агар бишава неки об дорам ноҳияи восе аз ҷиҳати об умуман танқисӣ намекаша бардоро ин бисёрада маълумат касе ки айвосил боша ирахчон медонед дӯстон нашоти ин хона бетараф набошед яъне конкретни харидор мега ҳатман занг бизана боз биён аз наздик бибинед бардоро дар наздикии хона яъне ки мактабам ҳаст мақсад фарзандакои шумо азоб намекаша харибай мега мактаб масҷидам ҳаста беморхона ӯ болотарда бардоро медпунгам доранд медпунгам ҳаста яъне дӯстони азиз ман айни ҳол қарор дорам дар ноҳияи восе ҷамоати тугарак деҳаи навбаҳор хонае ки ман имрӯз ба шумо пешкаш мекунам дар ҳамин деҳаи навбаҳора дӯстон инак мегзарам ба қисмати ҳавлии хона бардоро ҳолати хона чӣ хелае
медрем ай дарозаш. Бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. ҳавли покиза стяжка кардага чақар ки хитон дидестен ба ҳазур боша, яъне навори имрӯза беҳад хубай. Нархи худашта 100% гарантия метим ки арзандаи бардоро. 6 сотиқ замин дорад. 3 дар хона полни худ ремонт кардага. Ана даи тараф боша бардоро як хонаи дига коробка аста, яъне иша хона мекунам гуфтааста камон дига накарданаш мақсад. Дидестен ки бардоро 4 тараф покиза маҳкам кардагӣ. 1 метраш оғил дора, 2 метраш каххона. Иҷада бардоро як 100 дарза пая ҳастай, у дарындам бояд 100 тайга обши 200 дарза. Иҷа боди 3 ҷоя га карчка кардагӣ камон. Иам плюс шумо маҳкам кардагӣ иҷо. ҳавлиш намихел. Анаи хонаи бардоро. Хонаш ҳамин. И тарафи дарвоза. Стяжка дора. 250-300 метр дуртарда мактаб астай. Метпунг ҳам астай. Мактаб метпунг ҳаст дӯстон. ҳолати хона ҳамин. састанаш ҳамихел. Иҷа якмаш бардоро иҷа газхонае. Анаҷаш боша ҳаммом. уҷаш чакдонхона. Метавонед ки яъне нонои очагӣ пазен. Анаош боша ҳоҷатхона. уҷаш ҳезмхонаи бардоро. мегзарам ба қисмати дарни хона. Ма дарни хона шумо да якбор ишон метам. Дар комментария фикрҳои худтона ҳатман бинависонед бардоро ки ҳамин хона дар ҳақиқат арзанда ҳаст дар нархаш ё ки не. мегзарем ба қисмати дарни хона. бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. бардоро инаи меҳмонхонае. иҷа хонаи кӯдако, яъне ана иҷа бошад хонаи мештани, хонаи майда, яъне ки дар замистон хитон медонед. Ана иҷа катай. иҷа катай бардоро. Ина мехонда чизе ки шумо хитон дидестен, чизе ки ҳаст бо тамоми чизи чораш метамега камон. мегзарем ба меҳмонхона. Ана иҷаш меҳмонхонаи бардоро. ҳолати хона ҳамин. састанаш ҳамихел. хона тайёрай. метавонем ки бидроем фақат зиндаӣ кунем бардоро. Бе ягон гуфтам ода бе ягон чуну чаро. дига хона мерем. як хонаи дигариш. як хонаи дигар дар инҷа. хитон намаълум ки айни ҳол свет нест. ина бисёра мефаҳманд. масъалаи документош агар бигем бардоро умуман проблема намешава. номерои соҳибхонаро мемонам. бибинен. анаҷа хонаи майда. хонаи замистонгузаронӣ. хонаи майдаро аз ишонтон метавонам дӯстони азиз. анаи хонаи майда. хонаи замистонгузаронӣ. уҷа хай кондитсионерай. телевизор ҳаст. идарай. хона ҳамин сестанаш мехел. бардоро фаромӯш намекунем дар ҳамин канал як донаи лайка мезанем. ҳатман дар канал подписатсия кунед дӯстон. агар ки шумо дошта бошед хона, мошин, замин, чизе ки ҳаст дар аввали навор номерои худам мондагем, метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. мисли ҳамин инсон дар кор шавам, мерам навор мекунам. дар кадом нуқтаи ҷумҳурии Тоҷикистони худмон боша, агар фарқ надорад. инаи калидора бардоро. наҷа калидор. калидор бардоро 2/7. 2/7. анаи хона боша, агар и хона 3/5. ҳамаи хона бардоро 3/5. ура хонаи майда ки гуфтам, яъне ки барои замистонгузаронӣ бад бисёриҳо ҳам хел ном мебаранда. ана иҷаш катай. хел меброй. полни худ стяжка кардагӣ. чизе ки дар ҳамин хона дидем бардоро бо тамоми чизи чораш.
Ака нархи хонара шумо да ман мегум дӯстони азиз, нархи хонара 350,000 сомонӣ мегӯяд. Занг занем бо муомила мекунам. 350,000 сомонӣ бо муомила. 4 тарафш маҳкамай. 250-300 метр дуртар мактаб аст, метбумам ҳаст. Хулоси гап, дӯстони азиз, кондитсионерам ҳадса ҳастай. Кондитсионерам дора хона. тамоми чизи чораш хатим метатон. Дӯстон, расидем ба анҷоми барномаам. баҳри меҳнатҳои мо як донаи лайка фаромӯш намекунем. Дар ин канал касе ки нав омага ҳатман подписатсия мекунем. дошта бошед хона мошин замин чизе ки ҳаст дар WhatsApp бинависем, мисли инсоно рафта аз наздик пешкаши бинандагон мегардонам. Сарбаланду хонобод бошед то наврҳои оянда. паноҳтон ба худо дӯстон.